дар хизмати мову шумо бародар Шариф ва акаи он кас Ҷонибек. Инҳо ду бародар зиёда аз 10 сол стажи корӣ доранд, ба граниса рафту омад доранд. Бародари азиз, аз номи канали фикри шумо гап занед, ҳатман барои шумо скидка мешавад. ҳаматон ба хайру шодӣ бошад, ҳамватанони азиз, падарону модарон, бародарону хоҳарони гиромиқадр. Бо шумо ҳастам Ҳусейн Нуриддинов аз канали мову шумо, канали фикри шумо. Чӣ хеле ки мебинед Мерседес, акои Ҷонибек, акои Шариф додару ако ҳастанд. Мо аз соли 2014 омадига ҳастем мешаҳри Екатеринбург. Алҳамдулилла ҳозир документ дорем, додарчама граниса роҳӣ кардаам. Бародари азиз, одамои боваринок, номраи акои Ҷонибек, номраи акои Шариф дар зери навор мешавад. Бародари азиз, ман ёд дорам ки ино рая баъзе бачаҳо намедонистанд ки граниса, ино бачаҳои граниса бурда меоварданд. Иншоалло бо хоси Аллоҳ фақат телефон мекунед, номраи акои Ҷонибек дар зери навор мешавад. Ҳамин аз квартира хеста фақат занг мезанед, иншоалло то квартира буромада мегиранд акор шавад. Барои ҳамин ҳеҷ ҷо рафтан акор не. ҳозир бародари азиз, роҳу рӯҳ хеле вазбин аст. ҳама ба худованд роҳи сафед кард, ҳама ба иқболи баланд кард. Не ки хеле ки мегӯянд бепир марав ки дар амонӣ, гарчанд сикандари замонӣ. Ино пири кор, бародари азиз, занг занед бо кати пирои кор, иншоалло бо худохоҳ дилпуртар. Аллоҳ ёру мададгортон бошад, ҳамеша роҳатон сафед бошад. акои Ҷонибек занги шуморо интизор ҳастам. Граниса любое время ҳар рӯз рафта истодам. Буд барои документ мақсад ягон прописка, ягон документ ҳуҷҷат лозим ёрдам мекунанд. Инчунин авиакаси мо кор карда истода, занги шуморо интизор ҳастем. Дар хизмати шумо ҳастем, канали фикри шумо, дар фикри шумо ҳастем. Шумо низ дар фикри мо бошед. Аллоҳ ёру мададгоратон бошад. Дуогӯи падар, модар, ватани азизамон Тоҷикистон бошед.